дар аввали навор гуфтам, мумкин аст охирон эҳсон кардани мову шумо бошад. ин рӯз ин соатро ғанимат шуморед. аллои меҳрубон ба ин кори хайр моро расонда. бениҳоят шукргузор бошем ки имрӯз дар ин хонаи аллоҳ хизмат карданасием, эҳсон карданасием. бародар азиз, ҳеҷ дилгир нашавед. сумам надошти барои ободии ҳамин масҷид, барои ҳамин хонаи аллоҳ як дона лайк дар комментара тоҷмаил шӯр бинавис. он бародароне ки хайрхоҳ ҳастанд, ба ҳамно роиш кун. иншааллоҳ додаи савоба ту мегирӣ бародар. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. бародарони аҳли ислом, апо хоҳарон, як лаҳза барои ободии охирати ҳар яки мо ин чиз даркор аст. мумкин аст охирон ин эҳсон кардани мо шумо бошад. бо диққат гӯш кунед. ҳамин навора ҳатман дидан замон як дона лайк 5 та дӯстотон равон кунед. иншааллоҳ мо имрӯз омадем ба масҷиди тоҷмаҳали шор. фасади берунаву алҳамдулилло корош рафтааст, истоо кор доранд. аллакай як қисми фасади берунаву устоо шикатурка карда шидан, ҳозир пушти ҳамна карасиян. обши абёни масҷиди мо 1000 квадрат аст. хоб истоплиш 40000 сум ба расходи материалош 70000 сум да тугъри гирифтааст. ба пули русӣ боша 445 рубли тугъри гирифтааст як квадрат метри ҳамин фасади беруна шикатуркаш. хоб бародарон, аз ин касе метавонад як квадратна, 5 квадрат, 10 квадратна қадри имкон эҳсон кунед, хайр кунед мешавад. бародарон азиз,